ассалому алайкум дӯстони азиз, мухлисони гироми қадр. Инак мо дар шаҳри Москва қарор дорем. нав дар илми аэропорти Жуковский фур омадем. Бо даъвати чанд бародаро омадем. Як чанд барномаҳо дорем ба рекламаҳо даъват кардагиан. Ҳамин хаса кайсадим. Бале, чанд бародаро ҳамҷо навистанд ки шумо мисол Москва меёед, моро чӣ намекунед? Моро хабардор намекунед ки мо шуморо реклама чӣ кунем. Дӯстони азиз, ҳамҷо рақами WhatsApp мемонем. WhatsApp мемонем. Ҳатман занг бизанед, бинависед, WhatsApp мо ҳаст. Рафта рекламаҳои шуморо мекунем. Дар хизмати шумоем. Ҳам ханез манеҷамону. Ё не манеҷа. И ай хинакире якамо Россия омада гав зада наметола. Хай акалан салом бугу. Саломат боше, рафтем. Ина мо ай фурудгоҳи шаҳри Москва омадем. Бо ҳамроҳи манеҷа Дилшодбой. Дӯстони азиз, сафар дорем ба шаҳри Москва. сайру гашт тамошо мекунем. Ина ҷои хови акай Сади. Ина ҷои хони ма. Инҷода манеҷа ховай. Мошин омад мерем. Дӯстони азиз, шӯхиҳои моро интизор бошед. Ина бародари мо мошина тайёр кардагай. Тамошо мекунем. Вай дора. Оз мен начартем. Ях ака ба дараҷаш. Ҳамиша ях ака. Некем усоле ки омада будем, ихи хинак наб, ихи гармтар буд. Усол хиники бад. Қурбонов, Негматов, дерчид. Худо нигабонот Қурбон. Қурбон намебарем мо. Дӯстони азиз, бовар кунед ҷое ки рафтем ош тоҷикимон катимона. Бовар кунед. Ҳар ҷое ки ошай, ҳар ҷое ки ошай, манеҷаи он бошад. Ҳамин хаста? Дӯстони азиз, як ҷон сипос ба бародари қадрдони мо акай Хуршедҷон ки моро сирчат кард, овардин меҳмондорӣ кард, ҷои хоб таъмин кард. Як ҷон сипос. Мо ай бародар ай замин то осмоно миннатдорем. бале, мо ростигабам як толори ҳам фарҳангӣ, ҳама ҳунармандое ки дар Тоҷикистон ҳастанд меомаданд, ҳамҷо консерт мемонданд. ҳамҷои оши наз дора, ҳамиҷо омадем дидем, бисёр меҳмондорӣ доранд. Саломат бош яко. Чойхонаи лаззат. Чойхонаи лаззат. Илинский. Кадоме ки наздик боша, биё як ҷои ош мехӯрем дӯстони азиз. Зинда бошед. Ба маза. Хай канӣ. Бисмиллаҳир-роҳмонир-роҳим. Оши тоҷикӣ дар Москва. Қурбон Негматов, мест ё биё бача. агар шумо ба тамоми гӯшаву канори дунё ба мисли мо сафар карда хоҳед, ба WhatsApp-и авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. билетҳои арзон ва боваринок аст.